аяндозҳо ба ҷо мешаванд. Яъне вақте ки мисол сари ҳар як мол бо чек месупорем, мисол ҳам квитанса месупорем, ҳамон фоидааш дар ҳамон баъзаҳои андоз ҷамъ мешавад. Мисол ба фикрам андоз пинҳон мешавад. Шояд аз барои андоз бошад. Агар ҳар як шахсро мумкин аз рӯи чек вай кунанд, ҳар як шахсро чек диҳанд, мумкин андозашон зиёд шавад. Аз ҳамин хотир баъзе вақт хеле чизо дар худи ман ҳам шудагӣ аст. Мисол мерем аму аптекаё ки ягон ҷое чек наметиҳанд ҳамин чизо дар. Мисол ҳамон чи харид мекунӣ чек наметиҳанд. Шумо мепурсед барои чӣ чек наметиҳанд? Соли як бор пурсидем дар ҳамин бобат. Камтар вай шудан, мисол мисол шубҳанок шудан, мисол аз коркунои андозан ягон чай агар мисол шинос бошад чӣ намекунанд, мисол чек наметиҳанд. Агар шахсҳои чӣ бошад, мисол пурси чек метиҳанд, ба дар ҳамон ҳолат вай мекунанд. Тоҷирон намехоҳанд ки андоза сари вақт супоранд. Аз ҳамин сабаб онҳо мехоҳанд ки ғайриқонунӣ рафтор карда аппаратҳои кассавии худро истифода набаранд. Барои он ки ҳозираш ҳама ба фоидаи худаш кор мекунад, ба фоидаи каси дигар не. Дар сари вақт агар назорат кунанд ҳамин чиза, ҳамин проблема яъне бигем барҳам бихрам нест мешавад ҳамин чиз.